ассалому алайкум дӯстони азиз. Ана дарси якуми мо дарсе аст ки ба шумо ёд медиҳем чӣ хел монетизатсияи тиктоктона фаъол кунед. Яъне ки ӯ аккаунтҳое ки пеш шумо доштен, агар 10,000 подписчик доштен, 100,000 доштен, чанд қайки ки доштен, ва ё дигар кор намеоянд, дар кор нестанд. Мо бояд ай 0 ай 0 аккаунт созем. Барои ҳамин тиктокда медироем ва профилда медироем, нигоҳ кунед. боло хаттак ҳастае ки стрелкада интихоб мекунем ва инструмент авторда клик мекунем, медироем ва нигоҳ кунед. Монетизатсия дар тиктоки мо нестае, барое ки аккаунти пешакинаае. Яъне ки чандқа пешаи монетизатсия даи фаъол нест. Монетизатсия аз соли 2023 фаъол шудааст дар давлатҳои Великобритания ва Италия ва Ҷопон ва Франсия инҷода кор мекунад. Аммо и ва Тоҷикистон хатта регистрация кардан намешавад. Ман ҳамин нав через Южная Корея я аккаунт сохтам ва Южная Корея, Франсия, Италия ва ҳамаша санҷидам, аккаунтҳо сохтам. Дар ё шартҳошон ай 50,000 подписчик боло гуфтагиянд. Ин ахто нигоҳ кунед ки 50,000 подписчик мега ва 100,000 просмотр ва ай 19 сола боло бошӣ. Ва ман ҳамаша санҷидам, дар ахиронгӣ қарор кардем, яъне ки через Ҷопон 10,000 подписчика камаш 10,000 подписчика дар як ҳафта ҷамъ мекунем. Ва ман дар дарсҳои оянда мегӯям ки чӣ хел подписчикаҳои 10,000 подписчика сразу дар мобайни як ҳафта ё ки 10 рӯзда ҷамъ кунем. Ва ман ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам ки ана шумо чӣ кор мекунед? Видеоҳоро 100% хушрӯ тамошо кунед то охириша. Чизе ки мегӯям ҳамон хел бикунед. Ҳамаша туғрӣ бикунед. Агар як ҷоякша хато карден, накарден, монетизатсия хеле гирон намешавад. Так что шак ба шак пеш бирен. Чизеша ки нафаҳмиден, бо мара пурсен. Ана барои монетизатсияро дар каналмон фаъол кардан, пайваст кардан, мо бояд VPN Ҷопонро скачат кунем. Вориди VPN Ҷопон мешавем, скачатш мекунем. Камтар загрузка мерава, хелиё бисёр мешавад короче, ва X-ро пахш мекунем, реклама пайдо мешавад, X-ро пахш мекунем ва VPN Ҷопон ҷа подключита пахш мекунем, подключитш мекунем. ва камтар загрузка мерава. Ана подключичи фақат 1 соат ҷузва дорем VPN истифода бар. ва VPN Ҷопоне ки ман истифода бурдастам дар видео, ина мияй. Ҳамеро скачат кунед, оригиналаш ана мияй. дӯстони азиз, баъд аз ин ки VPN-ро скачат кардем, ана мо бояд ки тиктокмонро удалит кунем. Удалитш мекунем аз инҷа. ва баъд аз удалит кардан бояд мо ки странамонро алиш кунем. Давлатмонро алиш кунем. Настройкада медироем ва дар ин пояс менависем страна. Дар ҳар телефон ҳар хелай. Redmi боша регион ё ки дигар намуда боша страна, регион бинависем, пайдо мешавад. ва ин поёнгии ваш текущая странада поён мерен, яъне ки Япония ва ҳарфи Яҳай поён мерен. Агар шумо англисӣ хати боша, ҳарфи Ҷ хатие, Ҷопон. ана Японияро интихоб мекунем ва назар мекунем, аз инҷа мебароем. ана мо бояд дальши бирем тиктокро айсар установка кунем. аз инҷа установкаро пахш мекунем. ва дӯстони азиз, гӯш кунед. ман барои чӣ дашав кардастам ин видеоро? Барое ки ана интернет дар тавос сус мешавад. Вақте ки VPN-и Ҷопонро гирон мекунед, интернет он қадар хушрӯ кор намекунад. Итак бирем, интернети ман то 10 мегабайта дар секунд кор мекунад, не ки вақте VPN-ро гирон мекунем, сус мешавад. ана нигоҳ кунед ки тиктокш хеле баҳазур скачат шудааст. шуморо фора ба VPN скачат кунед, нафоратон ба VPN фарқ надорад. ягон дахл надорад, ҳардуш мешавад. Кадомеш ки теста шавад, ҳамонта кунед. ҳозир ман ба VPN скачатш кунам, сразу видеоро дальше давом диҳем. нигоҳ кунед ки ба VPN чӣ хел скачат мешавад. Дар секунда скачат мешавад. Интернеттон агар чанде ки тез боша, не ки ин VPN мегабайти бисёр мехӯрад ва короче интернеттонро сус мекунад. не ки мо дар 20 минут ним соата уже ҳамаша туғрӣ мекунем. дӯстони азиз, уже тиктоки мо установка шид. ана баъд VPN-да медироем, мо VPN-моно киштар дем. VPN-моно айсар гирон мекунем, подключатш мекунем. як рекламаи кӯтоҳакмон метиҳад, ҳамон рекламаро X мекунем ва дальши давом метиҳем. дальши Gmail-да медироем, ҳарфи ме ҳасте ку ҳанамида медироем. мо бояд якта Gmail аккаунт созем, шутоби Google моро нашиносад. Gmail аккаунт бо IP бо VPN-и Ҷопон хати. ана дар инҷа мега ки
кодтона бизанед. Барои хар сиёҳаш зад пин-код ёки рисунок коде ки телефонда мондагӣ ҳастин ҳамаро бизанед бидроен. Дальше ҷа чӣ кор мекунем бо? Сарзад аккаунта пахш мекунен ва диемгиш для работа или бизнес дар клик мекунен медроен. Ва дари болонгиш ягон ном менависен ва тангишам ягон номтона менависен, ном фамилиятона. ҳатман ному фамилиятона туре бинависен. Агар паспорт дошта бошен ҳамун ному фамилияи паспортона бинависен. Ва касоне ки ай 18 сола поён ҳастанд, ана паспорт надоранд, ай падартон ё модаратона бинависен ва дар иҷашам туре бинависен. Дар он паспортон чандуме ҳаста ҳамаро туре бинависен ва бояд ай 18 сола боло бошен. 17 бошен намешавад, ай 18 боло бикуненеш. нигоҳ кунед дар ҷа ба шуморо дута вариант метиҳад. Агар маъқултон набоша бо хитом гирен, ана ҷумайлтона хитом бисозен. Барои мисол ман ҷиҷи сами эстиш кардам ва дале нигоҳ кунед ва дар ҷои паролаш бояд якта ҳарфи калон боша ва якта нуқта боша ва як рақам боша ва аз 6та ҳарф ёки чиз зиёд боша максимална. Ва далеро пахш мекунем ва несечаса пахш кунем. Ана дальше камтар загрузка мерава ва инак ана аккаунти ҷимайли мо уже омода шид. Дальше мерем бо. Дӯстони азиз, дальше вориди Google Chrome мешавем ва дар ҷои поискаш менависем TikTok sign up. Ина бологи ҳаста ки ана мида менависем TikTok sign up. Ина иҷа бировар. Баъд иҷа се нуқтаро пахш мекунен. Версия для пакета мемонад. Галочкаи версия для пакет гирон мекунен ва дар ҳами якумги сайт медроен. Ана вақте ки ина хел чиз начи кор мекунад. Продолжи ва Google-ро пахш мекунем ва боз аввалга се нуқтаро пахш мекунем. Версия для пакета мемонем. ҳатман бикунем. ва аз иҷа аккаунте ки сохта будем ҳамаро интихоб мекунем ва аз иҷа континента пахш мекунем. камтар жад мекунем, загрузка мерава. Баъд барои мо як капча метиҳад. Ҳамун капчаро мегзарем, баъд тамом. Ана капчаро додак. Ана агар интернетон суст боша чанд бор такрор мекунед. Барои хара даштавӣ кунед. Соатҳои 12-1 шаб интернет созе кор мекунад. Капчаро мегзаронем амхел пуриш мекунем ва дальше бо загрузка мерава ва дар иҷа ҳамун данияро бинависен ки дар ҷимайлтон нависта будем ки соли моҳи таваллудтон. ҳатман ай 18 сола боло бинависен. 17 сола бошен намешавад. TikTok-тон регистрация намешавад, монетизация намешавад. ҳатман ай 18 боло бинависен. ва дальше далеро пахш мекунем ва барои TikTok-тон ягон ном интихоб мекунен ва регистрацияро боз пахш мекунен. камтар загрузка мешава ва тамом. Аккаунти мо омода аст. 100% кор мекунад дальше. ва аз иҷа мепурем бо вориди барномаи TikTok мешавем ва аз иҷа профилда боз медроем ва продолжи ва Google-ро пахш мекунем. ана ҳамон аккаунте ки регистрация карда будем боз ҳамонро интихоб мекунем. камтар загрузка мерава ва дальше боз як бори дига ҳамон аккаунтро бо интихоб мекунем. ҳозир бибирораш. ҳамон аккаунте регистрация кардем, боз ҳамонро интихоб мекунем. камтараки дигар загрузка мерава ва баъд тамом. апа регистратсияши 100% ҳамаш буд шид уже. ана акнун мебинем ки монетизация дар TikTok мо уже пайваст шид ё не. ва инструмент авторда клик мекунем. ана программа нагар для авторо ин омадааст. 4 шидан, 4 раздели навсидак. Медроем ва мебинем шартоша ку чӣ халаи. Короче нигоҳ кунед. Шартош 10,000 подписчикай ва 100,000 просмотр дар 30 рӯз ва бояд ай 17 сола боло бошен. нигоҳ кунед. 10,000 подписчика дар чанд хай ки ҷамъ мекунед фарқ надорад ва ин 100,000ша бояд дар 30 рӯз ҷамъ кунед. 10,000ша дар як сол ҷамъ мекунед, дар чанд хай ҷамъ мекунед. меша ҳеҷ кона мекунад ки 100,000 просмотр бояд дар 30 рӯз ҷамъ кунед. баъд дарсҳои оянда иншоалло ёдтон метиҳем ки чӣ хел подписчикотонро ҷамъ кунед ва 100,000 просмотрро дар мобайни 10 рӯз ҳамаша буд кунед. ҳамаша ёдтон метиҳем.